Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бинед чӣ хел ҳаво хушрӯ, рӯшнои аҷоиб бод ҳасте, берун беҳад ҳаво хушрӯ ҳасте, як бора гӯем тобистон шудаги ҳасте, сезони гӯем паплин пӯшида гаштан, умуман гирем имрӯз ҳаво беҳад хушрӯ, офтобак, на танҳо имрӯз, балки чанд рӯзаки ҳаво беҳад хушрӯ ҳасте. Ана михал имрӯз рӯзи ҷумъа 1 апрел ҳаст. Ман дар ҳамин влогҳо хостам ки як бора числае гуфтан, барои он ки як чанд рӯза видеоҳоя ман ҷамъ карда баъд мемонам. Дар ин ҳавои баҳорӣ беҳад ҳавои хушрӯ мехоҳӣ ягон кор кати машғул шавӣ. Ва дӯстони азиз, мехоҳам шумоя бо Сафия Бону шинос кардан. Сафия дар хона нишаста кор мекунанд ва ҳамаи шумо дӯстони азизро ба компанияи Faberlic ба кор таклиф мекунад. Барои ҳамин агар ки шумо хоҳиши кор карданро дошта бошед, ба Сафия Бону нависен. Ман Instagram ва рақамҳои телефонашона мемонам. Ҳатман нависен шуна, пурсен шуна ки чӣ хел кор ҳаста. Сафия Бону аллакай чанд моҳ ҳаст ки дар компанияи Faberlic кор кардестанд ва гӯем корашон нағз рафтеста ва мехоҳанд ки боз дигар занҳоя ба кор гирифта ёрдам диҳанд шуна ки то ки ва ё низ ҳамин хел пеш раванд, барои он ки бисёриҳо менависанд ки душвор ҳастай пеш рафта дар компанияи Faberlic. Сафия Бону бошад ҳамаи шумои дастгирӣ мекунанд, ёд метиҳанд, ёрдам метиҳанд ҳатман то ки шумо низ пеш равед. Чӣ хеле ки гуфтам, рақамҳои телефонашона дар экран мемонам ва ҳатман дар комментария низ ссилкаи Instagram рақамҳои телефонашона мемонам. Ҳатман нависен дӯстони азиз. Имрӯз пага гуфта нашинен, ягон кор кати машғул шавед. Уже YouTube олиг надодестай, барои ҳамин ҳама компанияи Faberlic да кор даромадаги ҳастай. Барои ҳамин имрӯз пага чӣ хеле ки гуфтам намонен, қафода намонен, ҳатман кор кунен. Сафия Бону ёрдам метиҳад, шумода дастгирӣ мекунад, ҳамашда шумода ёрдам метиҳад. Барои ҳамин нависен шуна дӯстони азиз. Ман ҳози меҳмонӣ рафтестем. Ман аллакай хӯрок тайёр кардам. Рости гап хостам ки ягон чизи гарм пӯшам, баъд гуфтам биё паплин пӯшем. Ай болош яктами жемпири беҳад ами жемпира ман нағз мебинам. Ҳама ҷода ман ҳамина мепӯшам. Ва як чайнтаи дига дорам ва ё камтар калтача ҳастад. Айн бошад дароз ҳастай, барои ҳамин хотир ҳам кушод ҳастай. Фақат ҳамина мепӯшам. Дирӯз камтар бозори сомон рафтам. Ман рости гап ягон ҷода сёмка накардам. Мехостам камтар ҳамин посудаву чизу ҳамин чизаро сёмка кунам, лекин афсӯс ки вообще намемонанд сёмка кардан. Ман беҳаминам гӯем хел баҷошта сёмка мекунам. Агар ки бинанд сразу накунед сёмка, гуфта хай умуман гирем. Ин якум бор нестай, ман аллакай одат кардаги ҳастам. Ана мехел ман ҳозир салмона либосошо пӯшам, ҳочамшонда телефон кунам то ки тайёр бошанд ва салмона гирифта мерем. ҳавои хушрӯда беҳад ҳаво хушрӯ. Ана дӯстони азиз, ҳаво чӣ хел беҳад хушрӯ. Ман инҷа гулҳоя берун бировардаги ҳастам. Уже чанд рӯза ки дар низ офтоби саҳар мондагиам шуна ки то ки шукуфан гуфта шукуфан нею ҳамин витамин гиранд гӯем. Имрӯз мегирам шуна то ки бисёри баъд наистад бо насӯзад гуфта. Ана михел дӯстони азиз, меҳмонӣ отменяется гӯем ва соати 1 гуфтан, дита сатои 1-1:30 гуфтан мерем. Қармолака сахт бастам ки гӯшам азадака. Барои ҳамин гуфтам ки ҳоли соат 9-11 ҳастай. Хезм як бор хонаи пилисос кунам, чангора тоза кунам, ҳамомхонаи раковинаям хеле ҷоҳо тоза кунам. Ҳамин корҳои пагоҳда мондагӣ будам. Хай вай чӣ мегӯянд ҳозир кунам, баъд пагоҳ ба ҳазор ҳаста. Ана михел дӯстони азиз, гуфтам камтар штатива монаму сёмка кунам, кам бисёр не кам. Инҷода либосои салмона оварда монда будам, гуфтам мепӯшонам шуна. Я бора очамда занг мезанам ки ҳоли напӯшонда очамда занг мезанам. Очамам хали гуфтам хай биё инҷоя ҷамъ кунам набоша. Я бора ҳама ҷоя ба кунем. Чӣ мегӯям ба ҳазор мерем. Мана хом шӯрбои тайёр кардаги мо, шӯрбои сабукак, гӯшти морғкати тайёр кардам, крылышкию карачкаша андохтам, камака кардам, тамом, бисёр не.
عزیز ساعت 3 شد. با ما نابرمانده مهمونی رفتیم. ببینید درخت شافتالو چقدر گل کرده خوش رو. آنا میخیل سالمون منه. سالمون کجا رفتید؟ پیش ماماش رویم. بعد رویم. آخه زفیره گیریم نمیریم. گیرین؟ افکاسه. گیرین چه کنم گیرین؟ هر دوش سب سفید اتمش سرب. نفرشه دیگه افکاس زفیره میشه. Нилюфара говорит, она форма шабинендустания здесь. Красавица, цвета жзебида. Рафтем, вон на коляске салмона диди. Вон ха. Родственника. Мама коляска здесь. Киева? Kia Siyavuş. Siyavuş bahazur namay خوب خستگی. چقدر و شمال خستگ؟ من دوستانی عزیز سیاوش چت کشولا کدسته اینجا استگفته. من آوای بینن دوستانی عزیز و یا ما سیام کردن گفته استادیان راست. Mana istenak suratdan giren ba. Çıqa gılay xuşuşunun diyanınca da. Şinin. Bron, давай kani. Давай ну. Ha, kamtar diga. Metonat xafta. Didi? Молодец. Хорошенький, большой. Мама, это Сиявуш? Мама, бабка лошади, мама. Брохи Сиявуш. Do'stoni aziz, ne bileyim. Vay, açmıyorum. Духовка чихарас бошда. Ман жада та акарачка сета ва яхта дига майда чаш будам. Чикапут куда комадан айодум броманд капам бугем. Чихал руғани шуда хайфия бақашышда но. Ман гирем хай барои субхона ман та акарачка пухтам бо инҷида картошка ҷӯшондам ва ҳатман бо саҳри гречка. Ман шавҳарам гуфтам чӣ мехоҳед? ҳам хел чизо заказ карда. Гуфтам хайр чӣ кор наметунам. Шӯрбо буд. Шӯрбо буд. Гуфтам ки не ягон хӯроки сахт тайёр кунед ки то ки ҳами то бегоҳа барад. Хай иное мемонам ҳоле барои ки он ки хушрӯ пухтагӣ нестан пазан баъд вай мекунам. Мегирим шуд анам хел ман рафтам ҷогоҳе партем хӯроям хел монда шудаги астм ки таб барои он ки динаша вообще салмон намонда буд хоб рафта умуман дандон бромадасте барои ҳамин ва имрӯз дароз низ ҳамин аҳвол яъне вай буд чӣ мегӯянд инҷиқи температура кати ба фикрам имшабам ҳам хел астай. Дӯстони азиз, мо хони момош омадем. Инҷа кудако самакат. Сиявуш набро онҷа расво ҳай. Кудако самакат, Нилюфар веле гирифта овардаги аста. Салмон хонада хоб. Имрӯз шуд ҳаво гирифтаги шамолак. Бо мо гуфтем ки паплин пӯшида биёем, бо он халатомона пӯшида омадем. Ҳоли сезони вай неста. Дина вай кардем, паплин пӯшида гаштем. Уже вай, уже бинё маҳкам. Акса. Сиявуш набро ва чиркине ҳама брюкот расво мешад. Ра самакатта гир ҳай када гар. Ахона ҳам ха самакату ин велик вай гуфтам воҳима карда. Омадем ман ҳатто як рук тоб нахӯрда истодай онҷода. И маълима великаш вай. Дав Сиявуш. Фромадистера. Фромаладе. Фро ай қафой апаш ту самакат ҳай кун кани. Салмон хонада хубе.
Опали, опали. Кам самокат нормально, мудам горкай опасный добро мадеста. Ой. Дӯстони азиз, ман имрӯз омадам ки ҳам плитаи очамшона шӯм тоза ман гӯям уборкакунӣ омадам, не ки ҳаво гирифтагӣ одам сардар тамбал ҳама хел ҷо очам тамад кадестан ин болои плитаи ин чизоро очам таки нарасмахд мебиём мекунам баъд тоза кунша гуфта ва мафтам то очам омадана ман духовкашона тоза кунам ман вай шишаи болоша гирифтам бинан инҷоҳош причанг инҷоҳош мана инҷоҳош чипчиркин дар наместад агар ва шишаша гирагар наместад ва дарунашам хел равғанин ҳози ман азелид мепошам мемонам шаю тоза мекунем шаби умад мана духовкаша гирем листоша гирем ин очамшон мана михалияй духовкашон инҷа яъне оҳан надорад ранги ини мобарин инқад чиркини ваям нестаи гӯем инҷаҳош асосамо ваяш чиркина чӣ мегӯяша ними барош пуштош болоҳош дарош вай тозаш мекунем мемонемша камтар азилид мепошемша ман хеле азилид очамшонда гирифта будам ҳама хелози мечошем дӯстони азиз короче ман мегӯям чош дестам вроди ягон бу нест мафтум ин чӣ вай хел бошад ин ку об доштаи дарунаш мана инаш будай бо ман инҷа хеле хушрӯ чошдуму древаша пушам мегӯям чото ягон бу неста ягон чӣ неста вай ман ин шишаша гирифтам вроди ягон хел вай неста ягон ин ку амин вай будай оби холӣ будай салмончик инҷада хобай дӯстони азиз ман инҷада брюки шавҳарамам калта кардам ҳамихел духтамша вале утюг кардаги нестай поёноша гӯям қат кардам ҳози бошад рафта нон мекунем очамшон аллака берунда алоб кадистан духовкаи очамшона имрӯза хел шиштам бинен чӣ хел тоза шудаги аста ойнаш шишаш охи ва дарунаш ҳама хел топ тоза шудак гӯем хай хел хеле ки мехостам топ тоза полнист шудаги нест хай хел ҷош сёрам омадази хеле ҷош ҳастаем а так топ тоза шудаги ҳастай полнисти ман инҷоҳош кам кам вай ҳаста инҷоҳош ман гирем хай тоза шудаги хеле тозаи хушрӯ шуда хел асос мана шишаша тоза кардем хушрӯ шуда ана хел нон пазем ҷо очам зувола гирифтам ман нонора вай кардем хамир карда будам очам зувола кардем инҷа гӯшти хӯроки шом вай кадистем оши брида кадистем инҷашта мана чакка барои оши брида дӯстони азиз мана инҷада орзуқ бемам хамири нон ва брида брида даруған сирх кадистам кӯдако хушрӯ мехӯранд мехӯранд барои ва инҷада бошад якта нон мондум ман инҷада уже як партияша кардам дӯстони азиз мана як вай орзуқ билен чанд қайшид яъне беҳад дамдамак шудан асос он ки беҳад бамаза ҳам ина бине ҳами қаҳак мешадам ва инҷада нони саросемагӣ гӯем ами тезес хамир кардему нон кардем гӯем саросемагӣ салмон инҷоқи кадеса ҳама хел ки ҳози ҳавай бироварда дурорам шави вай кунам шикамша серк нонум ба гардад ба ҳазур ман гирем мана ранги нони танӯри шудаги ҳастай ойшабонда инҷада нони дигариш ман чанд бор туро гуфтам унҷа нарав дӯстони азиз инҷада вай оши бурида алобда кани вай шуна фуровардай ё бирорум фурорум шуна дегда тайёр чикор мекунем меандозем шуна накуни люфа чаппа нашавад панҷ стакан Яблоко. Чего хушрӯ шуд яну? Ну-ка ешь. Майда майда. Яблоко. Мана сиёҳушам табақа гирифт фурова. Семеннички.
Ha, Ama Nilüfer. nama koyun. O başka. Ha? O başka. Kam orduyorum sana bu. Dev o işe orada dur. Koy. Koy. Sonya siz anlattığım yoksa. Ay. Şu da öyle hali Allah başı asarlar. Allah bir hayat Basta işte. Hemen kutucu. Ama şu çünkü o hafta da patlamış. Parça mucuk bu gafsa hamışa. Tutuşu patladı. Ey baca esiyormuş. Çırkışa bini. Ya bunları açacağım. Osta çok hadi bu. Davide Carabao. Poi così vai che non so se Medrora mebro. Ne Nilüfer? O siyavuş ama kafa giriyor mekna. Hal siyavuş ne fahmide. Shit. Duran